Стойте. Салом алейкум. Салом. Она говорит: «Здравствуйте». А, здравствуйте. Здравствуйте. Салом дода, бигӣ. Ва алейкум салом, ва алейкум. Ҳамина бугу, ҷуронта ганда маъқули, маъқули мада бугу. Маъқули, маъқули. Мада маъқула. Фикр кунӣ, маъқули. Наташа. Да? Она говорит, ты мне злой понравился. О, рост мега. Не поняла, что он говорит? Чӣ мегаӣ? Мега, ака дорам. Э, якай мара чӣ мекунам? Ман ака пака надорам, худиш калон нахонада, не. Алиҷон. Наташаро бугу ки. Я чӣ хушрӯ майда. Хушрӯ бифаҳму. Наташа, она Бог говорит. Что говорит? Она говорит, ты как. Она говорит, ты как осел. Likey.